владимир Путин президенти Русия қоидаҳои аз қаламрави кишвараш ихроҷ яъне депортатсия кардани шаҳрвандони хориҷиро тағйир дод. Президент Путин ба қонун дар бораи қоидаҳои нави ихроҷи муҳоҷирони меҳнатӣ аз қаламрави Федератсияи Русия имзо гузошт. ҳуҷҷати мазкур дар портали санадҳои ҳуқуқӣ нашр шудааст. қонуни нав ба кодекси ҳуқуқвайронкуниҳои маъмурии Русия ки мувофиқи он муҳоҷирони меҳнатӣ ва шахсони бетабъае ки аз қаламрави Русия ихроҷ карда шудаанд то 30 рӯз дар муассисаҳои махсус нигоҳ дошта мешаванд. Як қатор дигаргуниҳоро ворид месозад. қонуни нав чораи ихроҷ яъне депортатсия дар як қатор ҳолатҳо метавонад ба ҷаримабандӣ кардани муҳоҷирони ихроҷшуда ба мағбарӣ то 50 000 рубли русӣ ё ҷалб намудани шахси ихроҷшуда ба корҳои ҳатмӣ ба муҳлати то 200 соат имзо карда шавад. Агар суд ба хулосае ояд ки ихроҷ намудани шахс боиси поймолшавии ҳуқуқҳои фардии ӯ мегардад, дар сурати даст кашидани кишвари дигар аз қабули шахсе аз Русия ихроҷшуда низ мақомоти ин кишвар метавонад депортатсияро бо ҷарима бастан ё ҷалб намудани шахс ба корҳои ҳатмӣ имзо намояд. қобили зикр аст ки ҳангоми қабул кардани қарор дар бораи иваз намудани чораи депортатсия бо ҷарима ё ҷалб намудан ба корҳои ҳатмӣ, касбияти муҳоҷир, сатҳи даромади ӯ, вазъи оилавӣ, доштани манзил ва супоридани ҳуҷҷатҳо барои ба даст овардани шаҳрвандии Русия ба назар гирифта мешавад. ёдрас мешавем ки лоиҳаи қонуни мазкур ҳанӯз моҳи ноябри соли 2017 ба Думаи давлатии Русия пешниҳод гашта буд, вале танҳо баъди 6 сол палатаи поёнӣ онро дар хониши сеюм қабул кард. Дар ин бора Лента.ру хабар додааст.